нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. билетҳо аллакай дар фурӯш буромадагӣ ҳаст. ҳозираш дар аэропорт ягон намуд аблава нештай ва нархи билет бениҳоят арзонай. дар ҳоле ки буромаден сразу богашта омада наметонед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошен. худованд куна ки ҳамеша ҳамаи моро худо нигаҳбон боша. ва тамошобинони азиз, имрӯз мо як мавзӯи нав, мавзӯи муҳима ба шумо мефаҳмонем ва дар давоми барнома саволое ки дар комментария навистагиен мехонем. бо диққат то охири видео тамошо кунен то ба саволотонам ҷавоб бигирен. ва ногуфта намона, касое ки ба Федератсияи Россия сафар карданиен, аввалан пешай рафтанатон проверка кунен ки въезди шумо кушода ё ки маҳкам, чунки айни ҳол бисёри нафарора аз Федератсияи Россия обратно гардондастанд ба Тоҷикистон. ба ҳамин хотир проверка кунен. касое ки проверка кардан мехоҳанд, рақамое ки дар рӯи экран ҳаст, дар WhatsApp муроҷиат кунен, проверка карданаш платняй. дар Федератсияи Россия мехоҳанд барои муҳоҷирон қоидаҳои нав ва сангин ҷорӣ кунанд. навовариҳои навбатӣ барои хориҷиён дар Русия метавонанд ба фарзандон ва шаҳрвандии онҳо таъсир расонанд. волидони муҳоҷир бояд барои ҷиноятҳои фарзандонашон ҷавобгар бошанд ва яке аз намудҳои ҷазо ихроҷ кардан аз Федератсияи Россия мебошад. дар ин бора дар суҳбат бо РИА Новости намояндаи шӯрои ҳуқуқи башар дар Федератсияи Россия Кабанов изҳор дошт. миқдори зиёди ҷиноятҳои муташаккили этнетикӣ ҳамватанон содир мешавад ва феълан ин масъалаҳоро байни худашон онҳо таъзим мекунанд. аз ширкати шифо равғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. миқдори зиёди ҷиноятҳо нисбати ҳамватанон содир мешаванд ва феълан ин масъалаҳоро байни худашон онҳо танзим мекунанд, таъкид кардааст дар хабарномаи РИА Новости Кабанов. илова бар ин, донишомӯзони хориҷӣ бояд забони русиё донанд. бовар доранд, Кабанов ба гуфтаи ӯ на кӯдакон ва на волидони онҳо дар сурати надоштани маълумоти муайян дар бораи ин кишвар наметавонанд шаҳрвандии Федератсияи Россияро ба даст оранд. президент низ дар ин бора сухан гуфт: мо бояд он чизеро ки гуфта мешавад иҷро кунем. мо бояд дақиқ дарк кунем ки шумораи кӯдакони муҳоҷир дар синф набояд аз 10% зиёд бошад. қайд кардан намояндагои вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия. яъне ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки мехоҳад шаҳрвандии Федератсияи Россияра ба даст биёра, аз ин ҷо пас донистани забони русӣ барои ӯ шахсияти хориҷӣ зарурӣ ва ҳатмӣ мебошад. ва ҳар як шахсияте ки айни ҳол шаҳрвандии Федератсияи Россияра дорад, қонуни нав барои ин шахсиятҳо ворид кардан, агар фарзандони ӯ шаҳрвандо ҷиноят содир кунанд, барои ҷиноят содир кардани фарзанд метавонанд ки падару модара аннулировать кунанд гражданстваша ва аз Федератсияи Россия депортатсияш кунанд. ва инчунин қайд намуданд ки хориҷиён бояд таърих, забон ва фарҳанги давлатро биомӯзанд. онҳо бояд ба омадан омада бошанд, зеро онҳо на танҳо барои кор, балки барои гирифтани шаҳрвандии Русия низ меоянд. ин далел аст, шарҳ дод Кабанов дар суҳбат. яъне қайд намуд ки хориҷиён бояд таърихи Федератсияи Россияра хуб бидонанд, фарҳанги Федератсияи Россияра хуб биомӯзанд ва забони русиram низ хуб аз худ кунанд. дар ҳолати надонистани ин чизҳо барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия ҳуҷҷатҳои шаҳрвандои хориҷӣ қабул карда намешаванд. дигар ахбороти мо оиди боз як ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия парвозҳо бо душанберо аз сари нав
оғоз намуд. Акнун аз фурудгоҳи Савинои Перм ба Тоҷикистон парвоз кардани мусофирон имконпазир шуд. Яъне шахсиятҳое ки дар Перм қарор доранд, ӯ шахсиятҳо бо тариқи ана ҳамин фурудгоҳ ба шаҳри Душанбе метавонанд чипта харидорӣ карда сафар кунанд. Ширкати ҳавопаймоии Русия аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон парвозҳои мунтазамашро оғоз мекунад. Ин ширкат Перму Душанберо аз тариқи парвозҳояш ба ҳам мепайвандад. Нахустин парвоз ба пойтахти Тоҷикистон рӯзи 12 феврал анҷом дода мешавад. Парвозҳои Перм Душанбе ва Душанбе Перм ҳафтаи як маротиба дар рӯзҳои шанбе сурат мегирад. яъне ки дар рӯзҳои шанбе дар як ҳафта як маротиба парвозҳо муқаррар кардагиянд аз Перм ба Душанбе ва аввалин парвоз шурӯъ карда аз 12 феврал ба кору фаъолияти худша оғоз мекунанд ва чиптаҳои ҳавопаймо дар ин самт аллакай дастрас мусофирон карда шуданд. Шахсиятҳое ки мехоҳанд аз Перм ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кунанд, билет бигиранд, билетҳо аллакай дар фурӯш буромадагӣ ҳаст ва нархи билет бениҳоят арзонай. Чхеле ки хитон медонен, ҳози Air Россия ба Тоҷикистон билет беҳад арзон шудагиай ва ин самте ки парвозҳоша барқарор кардагиай нав, нархи билеташ баробар мебошад ба 5000 рубл. ва гуфта мешавад ки барои парвоз кардан бо ин ширкати нави Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон доштани ваксина ё ки доштани тест ПЦР ҳатмияй. Срокаш ба мисли пештара набояд зиёда аз 72 соат бошад. Машраб Одинаев нависондай: акамо чӣ фаҳмем ки штрафомон авф шида ё не? Барои маска штраф кардиянд ва барои бе празной будан. Раҳмат Пешакӣ. Штраф авф шидан нашидан ин маъноро дорад ки зиёда аз 2 штраф административни правонарушенӣ кардан ба рӯйхати сиёҳ дохил мекунад шаҳрванди хориҷиро ва имкон аст ки виездаш маҳкам шавад. Барои ира муайян кардан чхеле ки мо ба шумо тавсия метиҳем, рақамое ки дар рӯи экран ҳаст дар WhatsApp муроҷиат кунед. Проверка мекунад ки виезди шумо кушода ё ки маҳкам, ба шумо ҳамаша мефаҳмонад. Абдулло Бозоров нависондай: салому алейкум бародар, як савол доштам, илтимос ҷавоб диҳед. Падарам гражданини РФ. Ман метавонам ки бо консулгарии РФ дар Душанбе муроҷиат намоям барои РВП гирифтан. Барои РВП гирифтан бояд ки дар Федератсияи Россия худут қарор дошта бошӣ бародари азиз. Аз ҳамон ҷое ки падарат шаҳрвандӣ гирифтагиай, ба воситаи паспорти падарат документота пешниҳод мекунӣ ва тарам соҳиби ҳамин ҳуҷҷат мешавӣ. Исоев Қиём нависондай: салом Сорбон, зинда бошӣ. Ман тарафдори ту бародари қадрдонам. Ҳазор раҳмати калом бародарои азиз. Касое ки тарафдори моан, миннатдории худмона баён мекунем ва сипосгузорем ҳама вақт. Морам кӯшиш мекунем ки баҳри шумо барномаҳои нав сари вақт пешкаш кунем. Абдулло Тайм нависондай: салом акай Сорбон, агар дар муҳоҷират бошем, симкартамон маҳкам мешава ё ки не? Барои маҳкам кардан ё накарданаш ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дига ягон қарор бировардагӣ нест, вале то 15 феврала муҳлат додагиам ба ҳама ки симкартаҳоро аз сари нав ба қайд бигиранд. Ин срок продлит мешава ё ки намешава, оли аниқ нестай бародар, ҳичи гуфта наметавонам. Маҳмудов нависондай: салом бародар, 3 моҳ гости биёӣ, тамом ношида равӣ, бояд бо 3 моҳи дига баъд хона да беси бояд рави дуюмбора равшанӣ андозеда. Ҳамин савол илтимос интизор мешам. Касое ки дохили Федератсияи Россия мешаванд ва мигратсиони карташон гостияй ҳуқуқ доранд ки то 3 моҳ дар қаламрави Федератсияи Россия иқомат кунанд, гашту гузор кунанд. Вале пас аз ба итмом расидани 3 моҳ ё ки пеш ба итмом расидани 3 моҳ агар Air Россия бироен ва боз аз сари нав омадан ки бихоҳен, бале 3 моҳ паси дига шумо ҳақ доред ки вориди Федератсияи Россия шавед. Дар ҳоле ки биромаден сразу богашта омада наметонед. Ин чиз дар қонунгузории Федератсияи Россия омадагиай ва ира қонунгузорӣ ҳамихелӣ муқаррар кардагиай. Нашидҳои беҳтарӣ нависондай: салом акай Сорбон, меган дар аэропорт да гузаштан намемонанд. Касоеро аблава меқапа ҳамира ҷавобша интизорам. Пешакӣ раҳмати калон. Ҳозираш дар аэропорт ягон намуд аблава нестай, ягон гап нест бародар. Қаландаров Файзиддин нависондай: салом алейкум акай Сорбон, ман зани русӣ дорам, метавонам гражданство гирам? Бале бародари азиз, ба воситаи анамун ҳамсарат шаҳрвандии Россия боша, агар мақсад ҳамун шаҳрванди Россияро ки дора, ба воситаи оила тара метавонӣ ки соҳиби гражданствои Россия бошад бе ягон мушкилӣ. Далер Қосимов нависондай: чӣ хел осон шидаи гражданство? Бинависен WhatsApp-и мада акаҷон. Гражданство гирифтан мо видео кардем ва гуфтем осон шидай. Аму касое ки паспорти давраи СССР доранд, ана ҳамун шахсиятҳоро метавонанд ки ба воситаи ҳамун паспортчон барои дастрас кардани шаҳрвандии Россия
документошона падават кунанд ва бигиранд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем. Мо ягон саволи иловагӣ боша дар комментария саволотона бинависонен. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.